салом алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Бародарони азиз, подписчикони бениҳоят гиромӣ, мо айни ҳол қарор дорем дар молбозори ноҳияи Қумсангир, дар молбозори колхози Камизм. Бародарони азиз, камтарам боша, мо баҳри шумо як навор мекунем, тамошо кунем. Инами рӯзи бозор, дар бозор даем барф воридеста. Барф сар ка худо насиб карда боша. Инам як неъмати парвардигорай. Морам хела шид барф борона интизор дорем. Ҳамаи мардуми Тоҷикистон барф борона интизор буданд ки хела хушторирам омад. Бародарони азиз, гапа дароз намекунем, навора шурӯъ мекунем. Иншоалло ки шумо наворҳои баҳри шуморам баҳри наворҳои мо як тайлайка дариқ надоре. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед, поделитсия кунед, то ки наворҳои хуби ҷолиб бисёртар шаванд. Наворҳои мо баҳри шумоанд. Иншоалло ки мо навор мекунем ки шумо ай нархи навои мол бохабар шен. Мол ирӯз камтар даромадаем, нарх камтар, қиматтар гуфтесанд. Не ки моли хубам худо рости бозор данест. Морам худмон гаштем камтар ки ягон мол мехаем, мол харидарам наша, моле ки мо дар кори маъқул ростигар ёфт нашид. Мо барои ҳамон баҳри шумо камтар навор мекунем. Бародарони азиз, тамошо кунед, як тайлака дариқ надорем. Бародарони ғанаҷинаки худ аст. Ча пул гуфтира? 10,500 мега муомила дорам. Мола ки нағз аст, сорчанд сорти хубай. Моли тоза. 10,500 мега просидеста. Бародарони азиз, 104 пиёси беҳад базебакай. 12,000 мега муомила дорад. Моли беҳтарин ҳам сорт ҳам тозакоша. Бародарони гусалай ё шакар. Бозор чӣ призайс аст? Бозор 9,000 призайс аст. Камтар муомилаш монда. Бародарони моли ғасия бо қафоша нишон метӣ, тамошо кунед. Бародарони ҳамин мол ҳамин қамишами хуби шами айна. Бародарони азиз, тамошо кунед. Як тайлака баҳри ҳамин моли фасон зане, ҳамин қамоли фасона кай 8,000 9,000 8,000 то 9,000 пресидан ки мола иншоалло ки беҳтарин мола. Подписчикони азиз, ин мола 10,500 мега мола сорти хубай. Бозор 9,000 кесай надодест. Мола ки нағз аст. Ҳам фарқ як сорчанд сорти хубай. Кафо мола базеб аст. Моли хушро. Я бародарони як сарғанаҷина ки базебак хушро. Ча пул гуфти якайра? 9,000 мега муомила дора. 8,000 пресидан надан мола ки базеб ғанаҷини ёша. Бародарони азиз, мо камтар ғанаҷина наворам кунем. Иншоалло ки камтар бо баҳри мухлисои бо қачорам навор мекунем. Балки бачорам пресидан ки бухорам навор кунем. Иншоалло навори хуб мешад дар рӯзи барфи. Кам барфам боридеста. Бародарони азиз, ё молоқи эмхрам барои киштани як маракаро обод мекардаги мола. Яъне дар пеш худам кашдан барои 217 кило живой вес омад. Иша 11 мега, иша 10 мега муомила дорад. Ҳар чанд молоқи фарқи яканд барои як марака барои киштан. Бародарони азиз, ина тамошо кунед, гуфтам ин нархи навора. Не ғанаҷина ки бародарони 9,000 мега 82-84 пресидан. Агар ин навора бачмо ки шуморам бародарони азиз, дар ҳамин рӯз як кам бошад нархи навора бифаҳмед. Не интересоватин молака молаи нағз дастанд. Я бародарони бо як ғанаҷина ки дигар ҳамин ғанаҷинакора базебак будааст. 8,500 мега муомила дорад. Молша моли хушроак. Бозорам худо рости бародарони азиз, ин барбордиаст ҳамин рӯз нои чал бориш молам кам даромадагия. На барф сар ка як 10 милион чӣ барф сар карда. Аз хотире ки боронгарию барф дод молам надромад бозорда, камтар нарх қимат гуфтесанд. Бародарони азиз, ҳанами ғанаҷинака 10,000 мега муомила дорад. Фигураи хушрӯам дорад, сойкаш назм дорад. Ягон чӣ пресидан ира? 8,500 карда надорад. Якши мола хушрӯ аст. Подписчикони азиз, мола 18,000 мега бародар, 14,000 пресидаиста надорад. Мол неки зур фарқи. Ва дараҷолиш фарқи аст. Хушро тамошо кунед. Мол чанд моли хубам ҳастанд, ки боқидагия фарқи шидагия 14,000 сом карда. Я бургарам ай қафош навор мекунем, тамошо кунед. Мол беҳад фарқи аст. 14,000 пресидан надодад. Подписчикони азиз, ғанаҷинакан сорти хубай. Карпачара ин бародар 12,500 мега 11,000 карда надодад. 11,000 да надодад. Мола ки нағз. Подписчикони азиз, мо як тарамоша баҳри шумо ба қачора навор мекунем. Ба қачаи Карпата бародар 18,000 мега 13,500 карда надодад. Моли нағз. Зоти хуби хуб даст ки. Гусалай не ки моли нағз. Что тамошо кунед бародарони азиз. Чанд пулай бача? Ҳама хушро. 18.
Мардони азиз арай бақай хушруб дастира моли дароз 15000 мега муомила дорад. Ягон чи пурсид бозор? Bozor 14000. 14000 кардан надода моли назир дароза ки хчам ёшад моли хуб аст. Хуш тамошо кунем моли нас. Подписчикони азиз ана бародар бақара 18000 мега ана моли насам дори соза пулшам арзишиш ҳаст моли нағз будааст. Нақша нархи даст аст 18000 мега муомила дорад. Бухаш шаведи хуб дарози дар дароза ғаси дар ғаза попари хубам дорад. Ягон чи пурсида гира бозор? 16000 кардан надодаш неки моли назар барои мол кардан барои боқидан барои мол кардан насл бигирем меша барои моли сорчан сорч худа ба дарозида моли дароз буда попари ғаса ки шуро ам фигура стойкай нас баъзи бародар ки таъриф кардем ами мол ки ба таъриф арзиш дора бародар мо мегем мо ҳар мола навор намегем мола хушрубиша тамошо кунем ягон ҷои реклама кунем чунин мол чизе ки ҳақиқат ҳамо бародарини азиз ҳамо ҳақиқатша гап мезанем ягон ҷои чиш нест. 8 aka 7 8000 ка 7000 худа чандиш 10000 мегӯя 8 не моли акара моли вазифаки стойкаш моли акара мола ки як ҷо арзон шуда гӯшт ам 100 сом гӯшт 60 яка шухи кайса гӯшт 100 сом бародарин аз ягон ҷо чиз нест намола тамошо кунем мола ки наз баям яка подписчикони азиз мола 13000 мега мола ки нағз будай мусалай базе 13000 муомила дорад. Ягон чи пурсидани шира 12000 кардан надодаш мола ки сӯйкаи худ дорад мусалай нағз сорч разиба ани мухаша шведака бародарани 16000 мега 12 то 12 13 пурсидаистани мола ки нағз будаст бародари азиз 12 то 13 пурсида пешидам харидор до 12000 кесаси яка 6 моҳай бародар мега ки 6 моҳа гусалай мола ки хушруб будаст ки швед подписчикони азиз на барфам худоро шукр ки хела ғайрат шизои чид и барф борона як неъматои парвардигор раҳмати худое ки меборад дар улои замин ҳама ҳами замин бо як хушсолимат хела барои заминам фоида дорад барои мардумам фоида дорад ба сабаби ҳамин барфу борон хеле иншоалло ки баракат ҳам мешавад иншоалло аз худо умед дорем. дар охир навор гуфтани ҳастам ки ҳамаи бародарои ғарибу мусофири худованд парвардигор барори кор сарбаландии хонободӣ насиб гардонад ризқи рӯзии ҳалол дар касби коршон баракат батия омадад ин дидори падар модарошон ҳам насиб гардонад то наворҳои оянда худоҳофиз бародарони азиз баҳри ҳамин наворе ки мо дар ҳамин лои рӯзи хӯрокӣ кардем бари шумо як тайляка дариқ надора иншоалло рӯзои наздик бо наворҳои хубам мешавад молои нағзам мешавад.